тамошобинон ҳезарҷманд ассалому алайкум. инак ба нашри пайғом мутаваҷҷеҳ бошед. дар студия бо хабарҳо бо шумо Дилшода Ҳалим ва коргардон Исмоилҷон Холев. сокини кӯчаи Девашти шаҳри Панҷакен Зеваро Тилоева ба мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ҷиҳати бунёдиро, гузаштани обравҳо ва ба тартиб даровардани назди ҳавлияш, ки дар паҳлӯи бинои кохи ба номи устод лоиқ қарор дорад, муроҷиат карда буд. ин муроҷиати ӯ таҳти назорати иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода қарор дорад. чанди пеш сокини кӯчаи ба номи Девашти шаҳри Панҷакен Зеварои Тилоева ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ҷиҳати дар ҳолати ногувор қарор доштани назди ҳавлияш дар паҳлӯи кохи ба номи устод лоиқ муроҷиат карда буд. ӯ аз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дархост карда буд ки пас аз ба истифода супоридани кохи ба номи устод лоиқ Шералӣ дар паҳлӯи он корҳои ободонӣ анҷом дода нашуд. инҷо роҳ нест. барои равон шудани обҳои барфу борон ягон хел ҷӯй бунёд нашудааст ва ҳамзамон ҳавлии ӯ бедевор монд ва ӯ дар як ҳолати хеле мушкил қарор дошт. ин муроҷиати шаҳрванд таҳти назорати бевоситаи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода гирифта шуд ва шахсан иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба ин мавзеъ омада бо сокини ин кӯча Зеварои Тилоева як суҳбати ошкоро анҷом дод. Зеварои Тилоева ба иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр изҳор дошт ки воқеан аз валангории атрофи ҳавлӣ ва ноободии ин мавзеъ ӯ ба як қатор мушкилот рӯбарӯ шудааст. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба роҳбарони масъул дастур дод ки дар муддати хеле кӯтоҳ барои бунёди роҳ, гузоштани ҷӯйборҳои обгузар ва ҳамзамон таъмиру оббосохтани девор ва даромадгоҳи ҳавлии шаҳрванд Зеварои Тилоева корҳои мушаххасро анҷом диҳанд. имрӯзҳо дар ин мавзеъ корҳои ободонӣ идома дорад ва мо гумон мекунем ки иҷрои ин муроҷиати шаҳрванд Зеварои Тилоева як рукни муҳим барои таъмини муроҷиати шаҳрвандон аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен, шахсан иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ мебошад. бо мақсади огоҳ шудан аз вазъи варзишгоҳи марказии шаҳр иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба он ҷо ташриф овард. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода аз варзишгоҳи марказии шаҳр дидан намуд. зимни боздид аз вазъи имрӯзии варзишгоҳ ва рафти корҳои таъмиру азнавсозӣ шинос шуд бо мақсади фароҳам овардани шароити хуб барои истироҳату фароғати сокинон. ба варзиш машғул шудани ҷавонону наврасон сохтмончиён мекӯшанд таъмирро дар варзишгоҳ бо сифати баланд анҷом диҳанд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода зимни суҳбат бо масъулин супориш дод то кормандони варзишгоҳи марказӣ бо сохтмончиён дастаҷамона барои ҳарчи зудтар анҷом додани корҳои сохтмонӣ саҳми хешро гузоранд. дар ҷараёни боздид ҳамзамон Абдухолиқ Холиқзода аз толори тармими варзишгоҳ дидан карда бо мураббиён мулоқот дорост. варзиш метавонад ҷавононро аз фикрҳои мағшуш дур созад, аз шомилшавӣ ба падидаҳои номатлуб онҳоро пешгирӣ намояд. аз ин рӯ баҳри рушду оммавияти варзиш дар шаҳри Панҷакен, тарғиби ҳаёти солим, ҷалби ҷавонону наврасон ба маҳфилҳои варзишӣ иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода
ба масъулон супориш дод шароитҳои созгорро дар варзишгоҳ омода намоянду мунтазам мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ доир намоянд. боиси ифтихор аст ки варзишгарони панҷакентӣ дар мусобиқаҳои гуногуни варзишии тоҷикистон иштирок карда шарафу шони диёри бостониамонро ҳимоя менамоянд. боварӣ дорем ки бо дастгирии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода соҳаи варзиш дар Панҷакент бештар рушд хоҳад кард. собиқдорони соҳаи шолипарварӣ аз таҷриба хуб медонанд ки сари вақт анҷом додани корҳои соли мустаҳкамкунӣ дар ҳифзи ҳосили минбаъда нақши муҳим бозида метавонад. шоликорони ҷамоати деҳоти Амондара ин маъниро хуб дарк намуда дар ин самт тадбирҳои зарурӣ меандешанд. با فردا از امروز تیار شویم. ساکنان چند دهه‌های جماعت دیهاتی اماندره با تکیه به همین شعار دوران شوروی هوای آفتابی چند روز آخر را استفاده برده برای مستحکم نمودن ساحل دریای زرافشان متشکلانه به حشر برآمدند. از تلاش مردم موضع نزد دنبه مغولان را به عرصه مهندی زردار تبدیل داده بود. مردم دهه‌های روات، مغولان، راج و خوجه غریب به هم آمده با استفاده از تکنیک‌های زمانوی سنگ‌های کلانحجم را کشانده ساحل را مستحکم می‌کردند تا که حاصل منبع اینجا پرورش کرده رسانیده از طغیان دریای زرافشان ایمن نگاه داشته شود. در کار تشکیل و در سطح بلند گذراندن حشر ساحل مستحکم کنی رهبریت جماعت دیهاتی اماندره بی‌طرف نبود و کوشش به خرج داد که برای حشرچیان شرایط مساعد مهیا کرده شود. در جماعت دیهاتی اماندره خوب یاد دارند که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام الرحمن در یکی از سفرهایشان به شهر باستانی پنجکент گشودن زمین‌های نو را در ساحل دریای زرافشان و پرورش شغلی را در آنها با مقصد موافق دانسته بودند. آن روز اشتراکچیان حشر ساحل مستحکم کنی در دنبه مغولان جماعت دیهاتی اماندره اظهار باوری امید نمودند که رهبریت کارخانه مشترک زرافشان منبع حشرچیان را حساب تکنیک دستگیری می‌نمایند و آنها وظیفه‌گذاری‌های رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولت شهر را بابت گشودن زمین‌های شالیکاری حساب زمین‌های نزد ساحل دریای زرافشان سر وقت تامین خواهند کرد. با اقدام رهبریت دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکент ضمن کنفرانسی بین المللی توسط آنلاین 8 موضوع مهم مورد تحلیل و بررسی قرار گرفته همزمان 4 نفر استادان علم و فرهنگ با عنوانهای استاد فخری دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکент سرفراز گردیدند. با ابتکار رهبریت دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکент در موضوع مسائل مبرم فن‌های اجتماعی، گومانیتاری و دقیق در شرایط جهانی شوی و فراگیری کووید 19 کنفرانس علمی عملی بین المللی توسط آنلاین برگزار گردید. کنفرانس را رکتور دانشکده آموزگاری تاجیکستان پروفسور معظم خان انصاری آغاز نموده راجع به مسائل مبرم آن در این انجمن که از 8 بخش عبارت بود معلوماتی مفصل داد. در این کنفرانس بین المللی توسط آنلاین در برابر مسائل تعلیمی جمهوری تاجیکستان اینچنین عالمان و محققان از مسائل تعلیمی فدراسیون روسیه، جمهوری ازبکستان، چین و دیگر کشورها شرکت ورزیدند. در کنفرانس بین المللی 8 مسئله مهم مسائل مبرم تعلیمی فاصلوی فن‌های اجتماعی گومانیتاری تجربه آنلاین درس‌های دقیق جایگاه ادیبان در ادبیات ممتاز فارس و تاجیک فروغ پیام‌های پرزیدنت با شیده به 20 ساله آموزش فن‌های ریاضی و دقیق در ساحه معارف برای سال‌های 2020-2040 سرازم 5500 ساله و مسائل مبرم تاریخ و فرهنگ مردم آسیای مرکزی تاجیکستان و جهان معاصر جهانی شوی و فراگیری کووید 19 مسائل بازیافت تحقیق و ترغیب میراث نیاگان
дар сояи осори имомалӣ раҳмон барномаи фарҳангӣ ва қадршиносии ходимони илму фарҳанг ҷараён гирифт. мавриди зикр аст ки ноиби ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакин номзади илмҳои таърих шодмон воҳидов низ пиромони ин мавзӯъҳо андешаву пешниҳодоти мубрами хешро арзёбӣ намуд. дар ин конферонси байналмилалӣ намояндагон муҳаққиқону олимон аз дигар кишварҳо тавассути онлайн ширкат варзида баргузории ин конференсро ҳамчун ваҳдати илму фарҳанг байни кишварҳо дар шароити паҳншавии бемории сироятии коронавирус маънидор карданд. мавриди зикр аст ки аз рӯи бахши барномаи конференс аз тарафи аҳли фарҳангу санъати шаҳри панҷакин таҳти роҳбарии устоди санъат умриҷон баҳриев барномаи калони фарҳангӣ намоиш дода шуд. ҳамзамон аз тарафи роҳбарияти донишкадаи омӯзгории тоҷикистон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги тоҷик махсусан шаҳри бостонии панҷакин ба ромишгар навозанда ва овозхони шинохта умриҷон баҳриев, шодравон олимҷон бобоев, яке аз муҳаққиқони шинохтаи санъати шашмақоми тоҷик султоналӣ худойбердиев, яке аз муҳаққиқони адабиёти классикии тоҷик иброҳими наққош унвони устоди фахрии донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакин тақдим гардид. воқеан баргузории ин конференси илми амалии байналмилалӣ бори дигар гувоҳ бар он буд ки роҳбарияти донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакин новобаста аз паҳншавии бемории коронавирус ба рушди соҳа баландбардоштани сатҳи таълиму тарбият ҳаматарафа таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. гузориши аббос ҳамдосода, шоҳҳусайн солиҳов, исмоилҷон холов аз донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакин. солҳои охир савдои кӯчагӣ дар атрофи бозори марказӣ ва роҳравҳои серодами шаҳри панҷакин ба як мушкилоти ҷиддӣ табдил ёфтааст. мутаваҷҷеҳ бошед. масъалаи савдои кӯчагӣ бе риояи талаботи санитариву эпидемиологӣ ва риоя намудани оддитарин талаботи қонунгузориҳои амалкунанда солҳои охир ба як мушкилоти ҷиддӣ табдил ёфтааст. борҳо аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, дигар мақомоти назоратӣ, ҳифзи ҳуқуқ, телевизиони симо ҷиҳати аз даромадгоҳи бозори марказӣ то бозори гулистон, самти кӯчаи лаби чашма ва то дарвозаи бухоро ҷиҳати манъ кардани савдои сиреро санҷишҳо гузаронида шуда гузоришҳо намоиш дода шуданд. мутаассифона то ба ҳол ин камбудиҳо ислоҳ нагардид ва чун пештара савдои кӯчагӣ дар авҷ аст. ногуфта намонад ки савдогарони ду тарафи роҳҳо молу маҳсулоти хешро асосан дар рӯи замин гузошта оддитарин талаботи тозагиву санитариро бо назардошти реҷаи ниқобӣ фосила риоя намекунанд. чунин муносибат ба як манбаи бемориҳои сироятӣ махсусан COVID-19 табдил хоҳад ёфт. умед мекунем ки дар соли нав барои пурра аз байн бардоштани савдои ғайриқонунӣ дар қади роҳу кӯчаҳо бояд шахсони мутасаддӣ дар асоси дастуру супоришҳои иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри панҷакин холиқзода абдухолиқ тадбирҳои мушаххас меандешанд ва ин чораҳо барои боз ҳам ободу зебо намудани шаҳри бостониямон мусоидат хоҳад кард. гузориши дилшода ҳалимова, шоҳҳусайн солиҳов. ва ҳоло ба як хабари варзишӣ таваҷҷӯҳ намоед. дар рӯзҳои таътили зимистона дар клуби шохмоти муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 71 мусобиқа оид ба шохмот байни мактаббачагони шаҳру деҳот ва донишҷӯён баргузор гардид. бозиҳо ба тарзи швейтсарӣ гузаронида дар он 42 нафар шохмотбозон ширкат варзиданд. аз нӯи холи имконпазир донишҷӯи курси 4-уми факултаи менеҷмент Муҳиддинова Турсуной 8 хол ба даст оварда сазовори ҷои якум гардид. бо 7 хол талабаи синфи 10-уми муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 71 Муҳиддинов Бахтиёр ҷои дуюм ва бо 6 аз 12 хол
хонандаи синфи 11 лицеи шаҳр Довудшоҳи Баҳодурҷон ҷои сеюмро ишғол намуданд. дар ин бора ба мо сардовари мусобиқа Ардашер Комилов иттилоъ дод. тамошобинони азизу арҷманд, инак ба як эълон мутаваҷҷеҳ бошед. ба маълумоти роҳбарон хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру деҳоти Панҷакент расонида мешавад ки мутобиқи талаботи моддаҳои 53, 217 Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон, хоҷагиҳои инфиродӣ бояд ҳар нимсолаи тақвимӣ то санаи 15 ҳар моҳе ки баъд аз нимсолаи ҳисоботӣ фаро мерасад, ба мақомоти андоз эъломияи андози иҷтимоиро пешниҳод намуда, дар ҳамин муҳлат андози иҷтимоиро пардохт намоянд. аз ин рӯ маъмурияти нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент роҳбарон ва масъулини хоҷагиҳои деҳқониро огоҳ менамояд ки то санаи 15 январи соли 2021 эъломияи андози иҷтимоиро ба мақомоти андоз пешниҳод намуда, маблағи андозҳои ҳисобшударо пардохт намоянд. роҳбарият ва кулли кормандони муассисаи давлатии хонаи интернати пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакент нисбати вафоти мудири хоҷагии муассиса Розиқов Зубайдулло андӯҳгин буда ба аҳли олии шодравон ҳамдардӣ баён менамоянд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоъотии Пайғом. саломату сарбаланд бошед. хайр.